мо дар тамошои филми ҳуҷҷатии хиёнат яке ба хулосае омадаем ки ин ташкилот аъзоёни ташкилоти террористии экстремистии ҳизби насади ислом яке дар солҳои 90 мардумро бераҳмона яке ба гирафтгон мегирифтанду ба қатл мерасониданд. Яке дар ин ҳолат яке боз филми ҳуҷҷатии хиёнат яке бор дигар пардаро аз рӯи ин хоинони давлату миллат бардошт. Яке он корҳое ки онҳо дар соли 90 бар сари мардуми шарафманди тоҷик оварданд яке нобахшида нест. Чикале ки филми ҳуҷҷатии хиёнат мегӯяд шахсе ки ба иштибоҳ роҳ дод бахшидан мумкин аст, аммо шахсе ки хиёнат кард нобахшида нест. Ин рафтору кирдори ин хоинони давлату миллат яке барои танҳо ба фоидаи худ буд. Хоинони миллат яке ҳоло ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамарӯза баромад карда боз мехоҳанд мардуми тоҷикро яке фирефтаи худ созанд. Яке бори дигар ба онҳо яке гуфтан мехоҳам ки ин аллакай мардуми тоҷик чӣ гуна будани шахсиятҳои шуморо аллакай фаҳмидааст. Яке бори дигар ба доми фиреби шумо нахоҳад расид. мо шукрона аз соҳиби истиқлолӣ ободии кишвар медорем.